ки якбора минои моро баъд гирифта қадамашро саҳна руфта бошад ки бо суруди бачаи дарвозӣ дар кишвари мо шӯҳрати беандозаро соҳиб гашт. бо ки хонадор шуду чаро саҳнаро тарк кард. Миноҷон, умираю. ай накни годурам. кавалери афғон ва турку чечен доштанаш низ ягон асоси воқеӣ надорад. Мефура намефура тайма мешад. Дам не қадам. Я бори дига салом алейкум бародаро. Хеле ки барои граница гузашта мо акай бахара ба шумо тавсия медодем. Бародаро ҳозир ин ҳамин рақамҳое ки дар рӯи экран дидесен занг бизанед. ҳар рӯза сафар дорад 500 рубл айноми канали мо кадоме ки мерава скидка карда мешава. Бародари бабовария мошиноша хай дидагӣ бидем, мошинои замонавӣ бе ягон камбудӣ ду ташаффур дора. ҳар рӯза сафар марҳабат ин рақамҳо занг бизанед. ӯ гули сари сабати маҳфил ҳост. ӯ зебосанами серхаридори кӯли мардҳои тоҷикистон аст. садову симояш зебанда ва рақсҳояш низ оромиҷонанд. кист ӯ? хонум Мино ҳамоне ки бо суруди бачаи дарвозӣ дар кишвари мо шӯҳрати беандозаро соҳиб гашт. медонед ӯ айни ҳол дар куҷост ва чаро дигар ҳавсалаи рӯи саҳна баромадан надорад? шумо низ дер боз дар орзуи дидани чеҳраи зебову хабарҳои нав ба нави зиндагиаш ҳастед? бо ки хонадор шуду чаро саҳнаро тарк кард касе намедонад. боз мегӯянд Мино ҳоҷибибӣ шуда аз саҳнаву ҳунар ба тамом рӯй гардонидааст. рост бошад? нази ту бар ман мефурад, ай васли ту шодӣ меорад, Мино тура дӯст медорад, ай ёр, ай ёр. наход дигар Минои соҳибҷамолро рӯи саҳна набинем. пай ҷустуҷӯ пардохтем. ба зудӣ айём гашт ки Мино на ҳоҷибибӣ шудааст ва на шавҳар кардааст. кавалери афғон ва турку чечен доштанаш низ ягон асоси воқеӣ надорад. тавре мушоҳидаҳо нишон доданд Мино қариб пас аз 1 соли гумном буданаш 1 моҳ қабл бо суруди гирья рӯи саҳна омад ва ҳамагиро бо ин суруди пурдарди ошиқона шод сохт. аз ман магуриз, аз ман магузар, ки аз ҳаме гузаштаам бароям. Мино дар ҳақиқат шӯҳрати беназиро дар кишвари мо соҳиб аст. суруди умираю ки бо қадами қурбон сароида буд аз ёдатон нарафтааст? Миноҷон, умираю. ай накни годурам. миллионҳо одамон ошиқ гаштанд ба қаду қомати зебову садои ширадору симои оташангез. зобу зебои Мино лаззат мебурданду орзу мекарданд ки як шаб ҳам бошад бо Мино бошанд. Мефура намефура тайма мешад. Дам не қадам. имрӯзҳо Мино камнамост, инро хуб медонем, вале як савол ором намегузорад ки ӯро аз саҳна пеш карда бошад. بی‌تاب توام موندم چه کنم به یا نفس گرفته بی هوایم ки якбора минои моро баъд гирифта қадамашро саҳна руфта бошад. наход Мино ҳам душман дошта бошад. охир ӯ гуфта буд ки бесаҳнаву рақс зиндагӣ барояш дӯзах аст. Мино агар моро мешунавӣ дубора баргард. худатро пинҳон накун. истеъдоди бой дорӣ, онро сайқал бидеҳ ва зери чашмони мухлисонат бидурахш. тамошобинони азиз, агар дар бораи кадом сарояндаи донистан хоҳед ба мо нависед. мо дар наздиктарин фурсат маълумотҳои тозаву рангин манзуратон мегардонем. лайк гузоштану подписатсия карданро ба канали шоу Истораҳо фаромӯш насозед. بچه‌ای در بازی نکو با من بازی برا با بطن بگو دیلکم شیدای رازی. салом азизони ман, хусусан занону бонувони азиз, ба шумо як пешниҳод дорам. боварӣ дорам писанд меояд. ман ҳамаи шуморо ба компанияи атомӣ, яъне корейский компания ба кор даъват мекунам. кор дар инҷо бениҳоят осон аст. болҳои шумо тамоман намесӯзад. пешҳаракат мекунеду халос. шумо дар инҷо хариду фурӯш карда намегардед. шумо дар як сол танҳо 3 маротиба молҳои ширкати моро харид мекунеду халос. пули бисёр аз худ намекунед, балки пули калонкор мекунед. маоши шумо дар байни 3 моҳ ба 100 000 афта мерасад. бетараф набошед. чӣ қадар барвақттар кор дароед, ҳамон қадар ба фоидаи шумост.
барои маълумоти пурра ба ватсаби ман нависед. ҳамашро пурра мефаҳмонам. рақамҳо дар рӯи экран.